Саволи ман ҳамин буд, ки ҳамин рӯзи қиёмат, рӯзе ки Худованд дар Қуръон мефармояд, 50 000 сол аст рӯзи интизорӣ, дар ҳамон рӯз чанд мисоли кофарҳо ё ки одамоне ки гуноҳкоранд, номусалмонон чӣ ҳол доранд, мақсад ҳаминҳо? Гунаҳкорҳое чӣ мекунед? Одамҳои солиҳу пайғамбарҳо во нафсӣ мегӯянд. Пайғамбарҳо во нафсӣ, во нафсӣ, вой бар ҳоли ман, вой бар ҳоли ман, чӣ мешуда бошад? Аллоҳ таоло мегӯяд, ки рӯзе ки кӯдак пир мешавад, рӯзе ки мӯи кӯдак сафед мешавад ва чашмҳо аз косахонаҳош берун мебарояд аз тарси он рӯз. Одамҳои диндору худотарсу тақводор метарсанд дар он рӯз, чӣ ҷои кофирҳо. Бинобар ин ҳазрати Оиша радиаллоҳу анҳо, вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки одамҳо рӯзи қиёмат белибос, бепойафзол, пойлучак, сарлуч, урён, хатна нокард ҳама зинда мешаванд, ҳазрати Оиша гуфтанд, ки ё Расулуллоҳ, ин мардҳо ба занҳо бад нигоҳ намекунанд, ҳама беаврат, белибос? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ал амру ашадду мин залик, кор аз инам воиматар аст. Яъне ҳоҷати нигоҳ кардан нест, ҳоҷати нигоҳ кардан нест, яъне аз тарс ҳеҷ кас нигоҳ намекунад. Фарз кардем, масалан, як одам дар оташ сӯхта истодааст, пожар шуд, оташ гирифт як ҷое, унҷа занҳоям сӯхт шудиянд, мардҳоям, либосҳоям сӯхт рафт. Кӣ дар ҳамин ҳолат ба занҳо нигоҳ мекунад? Худаш сӯхта истодааст. Мисоли дунявида, ҳама ҷош сӯхта истодааст, дар байни оташ истодааст. Ҳаминҷа як зане ки, масалан, белибос гузашт ваям аз оташ, масалан, гурехт шудааст ё сӯхт шудааст, кӣ нигоҳ мекунад? Ал-амру ашадду мин залик, гуфтанд, кор аз ин ҳам сахттару ба шиддат аст. Яъне мардум ҳоҷати ҳолати нигоҳ кардан надорад. Ҳоле дар дунё, мисол, ман падара шунидагӣ ҳастам, ки эй Аллоҳ, ҳамин дарде ки ба бачаам додӣ, ҳамина ман ба те мегуфт, дарде ки ба бачаам додӣ, ба ман те мегуфт. Ё инсон вақте ки, мисол, ман дар таърихам омадагӣ аст, ки вақте ки фарзандошу заноша ба асорат мегиранд, мегӯяд, ки инои озод куну мана ба асорат гир мекунад. Лекин рӯзи қиёмат чӣ? Явадду лмуҷриму лав яфтадӣ мин азаби явмиизин бибаних ва соҳибатиҳи ва ахих ва фасилатиҳи аллати туъвих ва ман фи ларди ҷамиан сумма юнҷих. Рӯзи қиёмат рӯзе ки одами муҷрим мегӯяд, ки явадду лмуҷрим, муҷрим дӯст медорад, ки явадду лмуҷриму ан яфтадӣ мин азаби явмиизин бибаних, эй Аллоҳ, ҳам писарои мана азоб дею мана озод мон. Бубинед, дар дунё ин корро намекунад падар, лекин дар рӯзи қиёмат ки бачаҳома гир, писарҳома, хосатан бибани, иное гир, азоб дею мана наҷот де. Бибани ва соҳибатиҳи ва ахих, ҳамсарама азоб де, эй Аллоҳ, ва бародарама азоб де. Ва соҳибатиҳи ва ахих ва фасилатиҳи аллати туъвих, тамоми хешовандома гир. Ва ман фи ларди ҷамиан, тамоми мардуми рӯи дунёе ба азоб гирифтор кун, пайғамбарҳош қатӣ қатӣ. Сумма юнҷих, лекин мана наҷот мегуфт аст шахси муҷрим. Он рӯз рӯзи воима аст. Явма яфирру лмаръу мин ахих ва уммиҳи ва абих. Рӯзи қиёмат рӯзе ки инсон аз дӯсте ки ҳар рӯз қатӣ таоми хӯроки нисфирӯзию хӯроки бегоҳӣ мекард, бо падару модараш нишаста таом намехӯрад, лекин бо ҳамон ёру дӯстҳо ҳар рӯз қатӣ. Бечора занаша ягон бор ресторан набурдааст, лекин ҳар рӯз дар ресторан аст ҳамроҳии дӯстош. Ана ҳамун дӯстоша мегуфтааст, ки аз ҳамун дӯстош рӯй мегардонад. Дӯстоша пеш бигирифт Аллоҳ таоло. Барои чӣ аз падару модараш пеш? Барои он ки дунёнда ҳамун дӯстоша аз падару модараш авло медонист. Падару модараш агар ягон чӣ гӯяд, не, пул надорам, агар дӯсташ гӯяд, агар не гуфта наметавонист. Ҳоло ҳам хеле дӯстҳо ҳастанд, дӯста аз падару модар авло медонад, аз ҳамсару фарзанд авло медонад. Дуруст аст, ваям дӯст аст, ваям қадри Худои ҷои худаша дорад, лекин аз падару модар боло нест. Бинобар ин Аллоҳ таоло падару модара пушт ба мон дар инҷо гуфт, ки рӯзи қиёмат рӯзест, ки инсон аз ҳамун дӯстош рӯй мегардонад. Яфирру, балки мегурезад. Ва соҳибатиҳи ва ахиҳ дар дигар оят, дар ин ояти сураи Абаса, ва аз падару модараш мегирад. Яума яфирру лмаръу мин ахиҳ уммиҳи ва аби, аз модараш ва аз падараш мегурезад. Ва соҳибатиҳи ва баниҳ, ва аз ҳамсару фарзандош мегурезад. Рӯзи қиёмат рӯзи даҳшат аст. Аллоҳ таоло осон кунад. Ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ.